салом ба кулли мухлисон ва ҳаводорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дарвозабонҳо одатан қаҳрамон мешаванд, аммо баъзан дер ё хеле дер. шаби ҷоми Туркия барои Андре Онана мисли филме ба номи баргашт буд. дар силсила зарбаҳои пеналти аз 4 зарба 3-тоашро баргардонид ва Трабзонспорро бо daстони худ ба нимфинал бурд. лаҳзае ки мухлисон гуфтанд ин ҳамон Онана аст. Онанаи давраҳои Эмиро дар назар доштанд, аммо гап дар он аст ки суперқаҳрамони шаб ҳоло ҳам ба Манчестер Юнайтед тааллуқ дорад. бошгоҳе ки худи ҳозир бештар ба дарвозабони бо эътимод ниёз дорад, на ба қаҳрамонҳои иҷоравӣ. ҳоло Онана миёни ду роҳ қарор дорад. дар як тараф ӯ мехоҳад ки тобистон баргардад ва исбот кунад ки метавонад дарвозабони арзандаи девҳои сурх бошад. дар тарафи дигар раҳбарияти Юнайтед пулҳои худро ҳисоб мекунанд ки 15 миллион фунт диҳанд ё хайрухуш намоянд. чунки Онана мисли обу ҳавои баҳор аст. як рӯз қаҳрамон аст, рӯзи дигар аз ӯ дида дарвозабони бад намебинӣ. чунин бозингарон Манчестер дар таърихи чанд соли охири худ бисёр дошт ва шояд дигар нахоҳад ин таърих такрор шавад. зиндагӣ ва кор дар Русия метавонад пур аз печидагӣ бошад, вале Тебанк ҳама корҳоро барои шумо осон мекунад. бо хидматҳо ва дастгирии махсус барои хориҷиён шумо метавонед вақт ва энергияро сарфа кунед. корти дебетии Black ва имкониятҳои он шуморо намегузорад ки серкор, нороҳат ва давдав кунед. Тебанк беҳтарин бонк барои хориҷиён дар Русия эътироф шудааст. дар ин бонк воқеан мефаҳманд ки одамоне аз Тоҷикистон омада ҳангоми кору зиндагӣ дар Русия бо кадом саволҳо ва мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд. масалан, Тебанк ба наздикӣ байни хориҷиён пурсиш гузаронд ва пешниҳод кард ки дизайни корти дебетии Blackро худи онҳо интихоб кунанд. дар натиҷа коллексияи зебои кортҳо пайдо шуд ки диодҳои равшанидиҳанда доранд ва ҳангоми пардохт медурахшанд. барои дархост кардани корти дебетии Black аз Тебанк ба шумо шаҳрвандии Русия ё шумораи телефони Русия лозим нест. ин на танҳо як корти ҷолиб ва боарзиш, балки имконияти истифода аз тамоми экосистемаи барои хориҷиён офаридашуда мебошад. масалан, шумо ба Русия омадед барои қонунӣ зиндагӣ кардан, кор кардан ва истифодаи алоқаи мобилӣ. шумо бояд маълумоти биометрии худро пешниҳод кунед. ин одатан рафтан ба маркази махсус, интизор шудан дар навбатҳо ва пуркунии ҳуҷҷатҳои зиёдеро талаб мекунад. аммо барои онҳое ки корти дебетии Black доранд, ин осонтар аст. агар шумо симкорти Тебанк гиред, намоянда ба назди шумо ройгон рафта ба шумо дар пур кардани ҳама ҳуҷҷатҳои зарурӣ кӯмак мекунад. шуморо дар вебсайти хидматрасонии давлатӣ сабти ном мекунад ва маълумоти биометрии шуморо мегирад. бо ин роҳ шумо вақтро сарфа мекунед ва ҳама чизро дар як вохӯрӣ дар макони муносиб барои худ анҷом медиҳед. шумо дар Русия кор мекунед ва мунтазам ба наздиконатон дар Русия пул мефиристед. шумо метавонед ин корро ба осонӣ, зуд ва фавран ба пули маҳаллии худ ва бидуни комиссия бо истифода аз барномаи Тебанк анҷом диҳед. шаҳрвандони хориҷӣ инчунин метавонанд ба осонӣ обунаи проро ба корти дебетии худ илова кунанд, то онро боз ҳам муфидтар гардонанд. шумо ба хидмати ройгони телефони мобилӣ, лимитҳои афзудаи интиқол ва меъёри фоизии баландтар барои нигоҳдории пул дар суратҳисоби пасандоз дастрасӣ пайдо мекунед. шаҳрвандони хориҷие ки корти Blackро фаъолона истифода мебаранд, имкони бештари тасдиқи корти кредитиро доранд. барнома ва пуштибонии муштариёни бонк бо забонҳои гуногун шабонарӯзӣ дастрасанд. шумо ҳамеша метавонед дар бораи ҳама гуна хидматрасониҳои Тебанк ки зиндагӣ ва кор дар Русияро осонтар мекунад машварат гиред. аз беҳтарин бонк барои хориҷиён дар Русия корти Black гиред. зиндагӣ ва кор дар Русия метавонад пур аз печидагӣ бошад, вале Тебанк ҳама корҳоро барои шумо осон мекунад. бо хидматҳо ва дастгирии махсус барои хориҷиён шумо метавонед вақт ва энергияро сарфа кунед. корти дебетии Black ва имкониятҳои он шуморо намегузорад ки серкор, нороҳат ва давдав кунед. баъзан баъзе қиссаҳои ошиқӣ тамом намешаванд. онҳо тану каме танаффус мегиранд. қиссаи Ҷейдон Санчо ва Борусия Дортмунд айнан ҳамин гуна аст. гӯё футболбози англис пас аз чанд даври саргардонӣ боз мехоҳад ба ҷое баргардад ки ҳама чиз барояш кор мекард. суръат, дриблинг ва ҳатто табассум. дар Манчестер Юнайтед бошад ин достон кайҳо ба як филми дарозу каме дилгир табдил ёфтааст. вақте ки соли 2021 ӯро ба 73 миллион фунт хариданд, интизориҳо мисли кӯҳи баланд буд, аммо воқеият бештар
ба як трейлери ноумедкунанда монанд шуд. Санчо гоҳе медурахшид, вале бештар дар соя монд ва дар ниҳоят муносибат ба ҷое расид ки ҳар ду тараф гӯё аз ҳам хаста шуданд. акнун вақте ки шартномааш ба анҷом мерасад, бозгашт ба Дортмунд мисли эҳёи дубораи фаъолият менамояд. дар он ҷо ӯро мешиносанд, мефаҳманд ва муҳимтар аз ҳама ба ӯ бовар мекунанд. ва шояд худи Санчо ҳам медонад ки баъзан барои пеш рафтан бояд ба қадамҳои кӯҳна баргардӣ. футбол гоҳе хеле сода аст. агар ҷое туро ба ситора табдил дода бошад, шояд ҳамон ҷо боз метавонад туро зинда кунад. савол ин аст ки ин дафъа ин қиссаи сеюми ишқ ба анҷоми хуш мерасад ё боз дар охир қаҳрамони асосӣ ноком мегардад. барои Барселона ин хабар мисли борони ногаҳонӣ дар рӯзи офтобӣ расид. вақте ҳама чиз хуб менамуд, ногаҳон осмон абрӣ шуд. Ламин Ямал, ҷавоне ки ин мавсим ба як кашфиёти воқеӣ табдил ёфта буд, бинобар осеби қисми пушти рони пои чапаш то анҷоми мавсим аз майдонҳо дур мемонад. акнун сар шуд мушкилиҳои Мессии оянда. ин на танҳо як ҷароҳат аст, ин қатъ шудани як афсонаи зебои ҷавонӣ дар нимаи роҳ аст. Барселона ин хабарро расман тасдиқ кард. طبق معلومات‌های باشگاه و رسانه‌های نزدیک به دسته سخن درباره جراحت می‌رود که برای برقرارشوی چند هفته طلب می‌کند و با نظرداشت تقویم باقی مانده بازگشت او در این موسم غیر امکانی ثابت می‌شود. یامال در موسم جاری یکی از بازیگران کلیدی خط حمله بارسا بود. منتظم در هیئت اساسی برآمد می‌کرد و در گل‌ها سهمی به‌واسطه داشت. از دست دادن یامال برای دسته پیش از همه کاهش فرضیه بازی یک به یک در کنار راست است. او از کمترین فوتبالبازان بارسا بود که میتواند مستقلانه حمایه رقیب را شکند و فضا ایجاد کند. در داخل دسته اکنون انتخاب هانس فلیک محدودتر میشود. عوض کننده ها هستند، اما از روی اسلوب و تاثیر پورا موافق نیستند. این معنای آن را دارد که در بازی‌های حل کننده بارسلونا مجبور می‌شود یا سخمه بازی را تغییر دهد یا مسئولیت ایجاد فرصت‌ها را بین چند بازیگر تقسیم کند. با نظرداشت سن و سال لامین یامال دسته احتمالاً با برقرارشوی پوره اولویت می‌دهد و خوف بازگشت زود را نمی‌پذیرد. در چنین حالت‌ها تجربه دسته‌های اروپایی نشان می‌دهد که شتاب می‌تواند با آسیب تکراری آورده رساند که برای بازیگر جوان خوفی بیشتر دارد. خلاص مخلصان بارسلونا، یامال رفت از پس فاتی و چندین مسیحای دیگر. در داخل رئال مادرید موضوع تمدید شرطنامه یا باقی ماندن وینیسیوس جونیور دیگر جای بحث ندارد. قرار از بالا گرفته شده است. طبق اطلاع رسانه‌های ورزشی اسپانی از جمله منبع‌های نزدیک به دسته شاهانه، فلورنتینو پرز شخصا ضد فروش برزیلی برآمده، حتی آمادگی تمدید شرطنامه را دستگیری میکند. گفته میشود که در داخل باشگاه بعضی نفران از رفتار و استواری بازی وینیسیوس نگرانند، ولی هر بار این موضوع به سطح رهبریت میرسد. پاسخ پرز یخیله است: این کار من است و به من گذارید. این نشان میدهد که قرار نه تنها ورزشی بلکه سیاست داخلی دسته هم شده است. از نگاه تحلیلی چنین موقع چند سبب دارد. اول، وینیسیوس یکی از نفران اساسی رئال در حمله است. او در چند موسم اخیر منتظم در گل‌ها و پاس‌های گلی سهم می‌گذارد و در بازی‌های کلان نقش حل کننده دارد. دوم، بازیگر از جهت مارکتینگی نیز ارزش بلند دارد. سیمای او برای برندهای آمریکایی و برزیلی مهم است. علاوه بر این، در شرایطی که بازار ترانسفری برای وینگرهای سطح عالی محدود است، فروش چنین بازیگر معنای از نو ساختن سیستم حمله را دارد. از همین سبب پرس احتمالاً استواری را از تغییرات رادیکالی بالاتر می‌گذارد. همینطور صرف نظر از بحث‌های داخلی موقع نهایی روشن است. رئال مادرید نیت ندارد با وینیسیوس جونیور جدا شود و برعکس می‌خواهد آینده حمله را اطراف او نگاه دارد. اما مسئله جدی این است که امباپه باید گرانمایش‌ترین بازیگر رئال باشد که تا امروز وینیسیوس جونیور بود. یک اشاره به اصطلاح لایک آرامانه گذاشته شد، ولی صدایش تا اتاق‌های رئال مادرید رسید. کیلیان امباپه با یک پست درباره احتمال بازگشت ژوزه مورینیو به مادرید اشاره لایک گذاشت و همین یک حرکت خرد فوراً به موضوع تحلیل تبدیل یافت. مضمون نشر مذکور سوال جدی را مطرح میکرد: آیا مورینیو میتواند امباپه را به سطح غیر عادی بردارد، مثل آن که در دوره خود با کریستیانو رونالدو انجام داده بود؟ این قیاس بی اساس نیست. در سالهای کاری مورینیو در رئال با یکی از فرضیه‌های پرقوت‌ترین خود تبدیل یافته با رقم‌هایی که تا امروز معیار حسابیده می‌شوند.
аз нигоҳи таҳлилӣ ин сценария мантиқ дорад. Мауриньо одатан системаҳоро атрофи як ситораи асосӣ месозад. ҳимоя муназзам, гузаришҳои зуд ва баланд истифода бурдани фазо барои ҳамлагари калидӣ, барои бозингаре мисли Мбаппе ки суръат ва зарбаи ҳалкунанда дорад. Чунин услуб метавонад самаронакиро боз ҳам боло барад, аммо ҳамзамон бояд дарк кард ки лайк ҳанӯз тасдиқи чизе нест. ба ибораи дигар ин бештар оташест ки расонаҳо ба он равған мерезанд. ҳоло воқеият сода аст. Килиан Мбаппе аллакай дар сатҳи баланд қарор дорад ва ҳар гуна тағйир дар курсии мураббӣ танҳо дар сурате маъно пайдо мекунад ки даста бубинад имкони гирифтани як қадами иловагӣ вуҷуд дорад. савол ин аст ки оё Жозе Мауриньо ҳанӯз ҳамон мураббӣ аст ки метавонад аз ситораҳо фарзияи беҳтарини онҳоро барорад? дар пасманзари омодагӣ ба бозсозии навбатӣ Манчестер Сити аллакай нақшаҳоро барои тобистон тарҳрезӣ мекунад. тибқи иттилои The Athletic, даста ният дорад пас аз анҷоми ҷоми ҷаҳон ба трансфери Энсо Фернандес баргардад ва кӯшиш кунад ӯро аз Челси ҷалб намояд. агар таҳлил кунем ин мантиқӣ менамояд. Сити дар чанд мавсими охир дар маркази майдон ба бозингарони универсалӣ такя мекунад ки ҳам сохтани бозӣ ва ҳам фишорро иҷро карда метавонанд. Энзо ба ин шакли бозӣ мувофиқ аст. ӯ метавонад аз ақли бозиро оғоз кунад, пасҳои пешбаранда диҳад ва ҳамзамон дар мавқеъҳои дифоӣ саҳм гузорад. барои системаи бозии муосири тим ин омезиши сифатҳо калидӣ ҳисобида мешавад. аммо монеаҳо равшананд. Челси қаблан барои Фернандес маблағи калон сарф кардааст ва аз нигоҳи иқтисодӣ фурӯши ӯ танҳо дар сурати пешниҳоди хеле ҷиддӣ имконпазир мешавад. илова бар ин худи бозингар яке аз марказҳои лоиҳаи дарозмуддати даста ба ҳисоб меравад. омили дигар эҳтимоли тағйир дар курсии мураббӣ. пештар хабарҳо пайдо шуданд ки Энсо Мареска метавонад ба Манчестер биёяд. агар чунин лоиҳа амалӣ шавад, интихоби бозингарон метавонад ба шеваи ӯ мутобиқ карда шавад ки бештар ба назорати тӯб ва сохтори дақиқ дар маркази майдон такя мекунад. ҳоло ин ҳама дар сатҳи нақша ва таваҷҷӯҳ аст, аммо як чиз равшан аст. агар Манчестер Сити воқеан вориди ин мубориза шавад, ин танҳо як трансфер не, балки як иқдоми стратегӣ барои нигоҳ доштани бартарӣ дар сатҳи олӣ хоҳад буд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.